нафароне ки дар Федератсияи Русия қарор доранд ва мехоҳанд ки рақамҳои телефони мобилиашон 488 7 1 ё ин ки 0101 ё ин ки 0202 бошад, хулас рақамҳои девона дошта бошанд, метавонед ба рақамҳои рӯякнамуда муроҷиат кунед ва 20% пули шумо ба хайр хоҳад рафт. падарон ва модарон, бародарои азиз, мехостам дар як масъала хати шумо суҳбат кунам. пеш аз суҳбат кардани ҳамин масъала, пеш аз ҳама барои шумо, барои оилаи шумо саломатӣ мехоҳам. Барои тамоми нафарое ки имрӯз дар ташвиш ҳастанд, дар таҳлука ҳастанд, худованд ягон нафара гирифтори ҳамин вабо, гирифтори ҳамин касал накунад ва ҳамин касала тезтар худованд аз ҷомеаи мо дур кунад. ассалому алайкум ба ҳама бародарон. бародарои азиз, мехостам дар як масъала суҳбат кунам ки барномаи худо 4 сол буд дар ютуб будам. ҳеҷ вақт инам хеле зиқ нашудам ва ҳеҷ вақт инам хеле переживат накардам ва фикр мекардам ки чӣ хема фикр дар шумо бирасонам. ба худо сахти баъд зиқ шудам ва ин қадар бародаро ҳар гап мегуфтанд, ин қадар мара критика мекарданд, хидма мақсад ин қадар зиқ нашудам. вақте ки охирон видеое ки ман партофтам дар бораи анаму мақсад шароити осоишгоҳе ки мардуме ки аз хориҷа омадаганд дар оҷа бистарӣ шудагиянд, вақте ки ман навор кардам партофтам, хулас фикро ҳар хел буд ва ман рости гап дига хел фикр мекардам. Ман фикр мекардам ки имрӯз мо ишон додем ки алҳамдулилло дар ватани мо имрӯз ягон нафар гирифтори ҳамин вабо, гирифтори ҳамин касал нест. ман фикр мекардам ки шумо дуо мекунед ва шукрона мекунед ки алҳамдулилло то имрӯз дар ватани мо ягон чиз нашуда ва худо ҳеҷ вақт нашава. мутаассифона фикри мардум дига буда ва ақидаи мардум дига хел буда ва нафарое буданд ки намедонам дар радиои озодӣ кадом як зане видео карда партофта ки гӯё ки шароитҳои карантин безеба, гӯё ки ҳама ҷо ифлосай ва дар як комната 40 нафар 50 нафар хобай чанд одам айдаиҷа ва мара гуфтанд ки ту бара қасди анаму видео карди партофтӣ. ростӣ ман у видеоро дидам будам, но ман бара қасди у видео накардам ва ман видео кардам ки шумо бубинед алҳамдулилло ки ҷои хубам ҳаст, но ҷои хуб пир шиндагия ва ҳама уже ҷобаҷо шид ва ҷо нарасидаст дар мардумда ва мардуми бениҳоят зиёд омадагӣ аз хориҷа ва ин мушкилӣ танҳо дар давлати мо нест, ин мушкилӣ дар тамоми давлатҳо аст ва имрӯз вақту соате аст ки мо бояд дастгирӣ кунем. вай осоишгоҳе ки ман ишон додам бародаро зиёда 114 нафар дар оҷа карантин кардагиянд, но қариб 20 нафарш ки мо ҳам суҳбат шудем ва ё моро гуфтанд мо шикоят надорем, шукри худо хубай. но бар ӯ нафаре ки видео карда дар интернет дар радиои озодӣ партофта, ман ҳамин бародаро дар як савол метавонам, барои чӣ мо имрӯз нағз мебинем фақат ҳамун видеоеро ки як кас бояд пас зада шавад дар оҷа, як давлат бояд пас зада шавад дар оҷа, ё ҳукумат бояд пас зада шавад дар оҷа, намедонам як ҷомеа бояд дар оҷа пас зада шавад, як қишлоқ бояд як нафар. хулас мо ҳамин хеле видеоро талаб мекунем ва мо нағз мебинем хеле видеоро ва хеле видеоро баҳои хуб метиҳем. ва барои чӣ вақте ки одновременно як видео мебурояд ки ин эҷа баъдай бо ҳамун вақт дар видео мебурояд ки ин эҷаш хубай, шумо хуба отзиви безеб метиҳед, яъне баҳои безеб метиҳед ки ҳамаш дуруғай. агар ки ҳамун видеоро бисёриҳо дидан шояд, агар ҳамун пастано ва мешин мо хона як нафараш рафтем, уҷа дастархон буд, хона як нафар дигаш рафтем, дастархон надошт. агар ки мо амира пастановка мебуд, хонаи вашам дастархон мекардем ва ӯ ҳеҷ вақт аҷдад намекарданд ки мо мерем уҷа, мо ҳамин хеле таваккалӣ хестем биро омадем рафтем. ну ба ҳар ҳол темаира маҳкам мекунем, мегзарем дар сари анамин масъалае ки анаму занак видео кард ва гуфт ки гӯё ки ҳама ҷо ифлос бошад, гӯё ки поло мисол пираи мусор пираи ғаҷдӣ бошад. но агар ки ман ба ҷои ҳамин зан мешидам, ту зани зан бояд ҳамавақт дар ҳама ҷо пери очрад зан буданша ишон бития. хулас ман агар ба ҷои ҳамин зан мешидам, мегирифтам тоза мекардам, занакҳо якҷоя будем, ҳама каса мехестем тоза мекардем ва имрӯз дар таги як бигем бом, дар таги як криша хоб кардани 40 нафар дар карантин, ин танҳо мушкилии ҷумҳурии мо нест бародаро, ин мушкил дар тамоми дунё аст. ва мегзарем мебинем бародари азиз ки дар қирғизистон карантини зонашона тирмарда кардагиянд ва ӯзбекистон да ҳамаи проблема, испания
اسپانیا دولت اروپا اون قدر دولت ابقدا زورشون رسیده انگار سوز کردن در تا یا انگار 500 600 نفر در تا یک کریش خوبه نو دیگه ایلوج نیست باردار و واریان دیگه نیست و امروز برای چی در رادیو آزادی وقتی که ویدیوی زنک برومد بعد همون ویدیو زنک باید ویدیو دیگه برومد که مورد بعد دیگه کرانتین کشونده و شرایط خوب و امروز بانیسای همه بهترین جمهوری که استقلال نام داره در شهر دوشنبه ایران برای کرانتین اومده کردن که بهترین جو بهترین شرایط داره برای چی ایده باهای خوب نمیتن و شاید بله در یک کمیته 40 نفر یا 20 نفر خوب کنه نو با گفت شما باید چیکار باید میکردن این همین قدر آدم هزارها آدم امروز ای خارجه برگشته هستن با گفت شما چیکار میکردن ما با خدا به حذیق میشم وقتی میبینیم که مردم در دلش این قدر نینویس داره در دلش این قدر شومبینی داره بیایم برادرها شومبینیمون بدبینیمون یک طرف میمونیم و امروز دست بگیره بون میشه دیگه اون دستمون میگیریم که انمی بگیم هم بحران اقتصادی وجود شده است در تمام دنیا هم اینمی بیماری را با خوبی پس سر کنیم برادر عزیز با بالای این قدر مشکلی که امروز در جامعه است باز در شب 21 مارس در ناحیه خراسان بگیم آبخیزی شده با این مشکلی دیگه بالای سرمون آمدگی برادر و ما با این کریتیکا و با این چیزایی که امروز مردم میکنن با این هیچ جا نمیریم و هیچ وقت ویدیو کردن یک جور پستیش ایشان دادن این کاری خوب نیست بعضی در کامنتار نویسیدن که تو چی جای زور شایشون میتی تو مردک باشی برای اون جای بزیب شایشون میتی و چه تو میتونی که یک اویله خطا یک زازوری اویله خطا میخوازی در جامعه پهن میکنی که بینین اویله من خیلی زازور داره و امروز تام برادر عزیز شهروند انمی وطنی تام شهروند جمهوری تاجیکستان تام در انمی وطن زندگی میکنی باید ما وطن طرف خوب شایشون میتیم در جامعه و امروز اینترنت هزارها نفر رو تماشا میکنه چه تاجیکی میخوازی وطن خطا پس میزنی که این خیلی شرایط داره و امروز تمام سعی کوشش را کرده هستند که مردم در شرایط خوب قرار بگیرن برای همه جای خوب نمیرسه همه جایی که آماده کردگی بودن همه جا پر شدگی برادر عزیز به خاطر همین شاید این آخرین ویدیو ما در همین مسئله ها باشه و شاید دیگه عموما هم خیلی تیما را ما چقه نمیشم و عموما در همین تیما نزدیک نمیشم به خاطری که شاید من نادرست میفهمم یا نمیدونم شاید خلق من نادرست میفهمه برای چی من هر کاری که میکنم از طرف شما قبول نمیشه و ما بعدا با میخوام دیگه خیلی شما را میفهمونم اگر خبگیری ما ابیاز نیستم و ما هر یک انسان در دنیا فکر عقیده خچه داره از سببی که همین کانال شما بگیم خیزوندگی از سببی که امروز شما سبب شدین که همین کانال هست و شما سبب شدین که امروز من در روی ویدیو گپ میزنم و من میخوام که شما ما را بفهمیم برادر عزیز و من میخوام شما را بفهمم و امروز شب روزی هست که ما باید دستگیری کنیم ما باید هم فکر باشیم و باید هم دیگر فهمی کنیم و اونمو زنی که خیلی ویدیو کرد گفتی انمی برادر نگاه کنه که همو زنک تلفن گرفته ویدیو کرده است همو کرانتین بودگی را اویدی کرانتین بود این ویدیو شخصایی که در تاجیکستان کرانتین کردن هوایی را سیونکا کرده همه عقلش نمیگیره که تو همو سیونکا کردن شخیز همو مسور گرد و بناش جمع کنن کجا رفته سم نمیدونم توکای همه جنگ اندازی توکای مردم توجی بس کنه همه چیزاتونا همه قدر عذاب کشیدن ما همه قدر در مشکلیات دچار شدن همین سببگار اساسیش همین فعل جنگ اندازی شما جنگ انداز خداوند نمیبخشه نه در این دنیا میبخشه نه در دنیا مقصد دیگه این نواری که او زنه کدک برادر عزیز ما دیدیم و با فکر شخصی ما شرایط خوبه و همه پروستین عدل همه برای خودش عدل کد داشت و همه خوب بود این معنی را نداره برادر عزیز که باید برای در چون شکر زندگی کنه و بیاید در اینجا دم بگیره را مثال مهمانخانه 5 ستاره برن ایران کرانتین میگن و صبر کردن در کار شرایط بهترین ده و ما با چشم خودم آدمایی را دیدیم که در خانه صبح سوینی خود چون علمی خیلی شرایط ندارن
ва имрӯз ҳеҷ қарзор несте ку ва барои саломатии худи ҳамун нафаро имрӯз мардум саи кӯшиш кардеста даводав кардеста хонаҳошонда ҳафтаҳо ховнестан уборка кардестан ҳама ҷо тайёр кардестан ки ҳамон мардуме ки хориҷа меоянд таҳти назорат бигиранд ва имрӯз бо нафарҳое пайдо мешаванд ки шикоят мекунанд одамое ҳастанд ки дар хонаи шахсии худшон ҳоҷатхона надоранд ин видео карда меяд ки ҳоҷатхона дар фалон ҷой ман намедонам барои чӣ имрӯз мо нағз мебинем фақат кӯшиш мекунем ки як ҷоро бибинем ва иҷа ифлоса иҷа камера кардан дар кор уҷа безеба иҷа камера кардан дар кор намешавад ки ҳамун ҷои безеба камера накуниву бигири 3-4 бародарота 50-мия 20-мия партия бирай ҳамунҷаро обод кунӣ охир ин ватан ту мебари мерай баъди ту фарзанди ту мемона баъди ту набераи ту мемона о ай ҳамин ҷои ободкардагии ту истифода набари фарзанди ту истифода мебара фарзанди ту истифода набара набераи ту истифода мебара ин ватан ба ягон тамони замин ба ягон таити маву ту мерос намемона мо мебарем мерем но барои ақаллан пешай мурдан ин қадр дар ҳамин ҷомеа як кори хуб кунем зарармон мекунад ман ҳайронам ки видео карда инаиҷа чиркӣ намега инаи сатили обай хай сатили обай баъд чӣ кор карда сатили обай баги сатили оба бишу тоза ка бира сатили оби нав биё зани как зан но худовандро зан офарида баги тозагиро ташкил кина ҳамунҷа занака бигирем бихезен имрӯз проблемаи тоқа давлатҳо нест тоқа проблемаи давлати Ӯзбекистон Тоҷикистон Қирғизистон нест ин проблемаи тамоми ҷомеа ва мо бояд ҳама каса даст ба гиребон бошем ва ҳама каса бояд якҷоягӣ анами беморӣ хумона эми нигоҳ бидорем ва имрӯзо худтон бародари азиз дидестем ва шинидестем ки имрӯз шароити кам ҳам бошанд но ба ҳар ҳол ҷо тайёр кардастанд дар ватанмон ва мардуме ки дар хориҷи кишваранд омада муҳлати карантинашон гузаронда ва сох саломат ба хонаҳошон баргаштаанд ва шумо худтон дар интернетҳо телевизион ва радио фаҳмидастед ки ҳазорҳо нафарҳое ҳастанд ки имрӯз берунаи кишвари худшон мондагианд дар аэропортҳо ё дар дигар ҷоҳо имрӯз якчанд рӯз шаҳрвандои худмон дар аэропортҳои Внуково Жуковский буд алҳамдулилла ина рафта ҳар рӯз рейсро равон карда гирифта овардастанд ва ҷобаҷо кардастанд ва ҳар рӯз як шароити хуб шидастанд ку бародаро намешавад ки як бора ҳамин 1000 нафара бигири биёри 1000 нафара дар як ҳамашда шароити люкс бикунӣ ё шароити беҳтарин бикунӣ но чизе ки ҳамун занак нишон дод ба номи худо 1000 бор ай карантини ҷои Ӯзбекистону Қирғизистону Қазоқистон як давлате ҳаст ки қариб дар экономикаш баробари Россия не ки имрӯз биро ман президент гуфт ки ман ба кӯмаки дигар давлатҳо эҳтиёҷ дорам мана кӯмак кунед ва тамоми дунё ин мушкилиро дора бародари азиз ба критикават кардан ба министрави вазири Қирғизистон хес баромад кард гуфт ки мо шуморо вақте ки мардуми қирғизам хеле видео кардан шикоят кардан ки карантина безеб омадаст ҳама ҷо безебай ҳез гуфт ки мо шуморо карантин овардагем курорт овардагӣ нестем аз шароит шикоят накунем сабр кунем 14 рӯз ва бирем хонаҳотонда чӣ хел мефоратон ҳам хел зиндагӣ кунем шароитҳои карантини Қирғизистон Ӯзбекистон миллион бор аз шароитҳои худмон безебай но чӣ кор кардан дар кор сабр мекунем ва ҳеҷ вақт ягон давлати рӯи дунё ба ҳамин чиз тайёр набуд ва ҳеҷ вақт намедонист ки мо дар як сол дар як баъди чанд рӯз ҳазорҳо одамро бояд бистарӣ кунем ҳеҷ кас дар ҳеҷ чиз тайёр набуд но ҳама сабр кардастанд ку ин проблема фақат тоҷикон нест проблема тамоми дунё бародари азиз ва барои бародарое ки дар аэропорт буданд бародари азиз бисёриҳо мара навистанд ки бародар барои чӣ збор намекушоед барое ки мо дидем ки бародаро збор накушода алҳамдулилло бародарои хайрхоҳ без збор кушодани мо ҳам алҳамдулилло рафтанд дасти кӯмак расонданд бародари азиз ман шуморо дарк мекунам ва ман мефаҳмам ҳар як шуморо ки мисол имрӯз дар аэропорт чӣ хеле ки ба умед сафари хона мекунӣ но вақте ки ту меои меган раисо админи чизагиан но и просто так неста ку бародари азиз ҳеҷ кас хирсандиша ин корро накарда ва ҳеҷ кас намехоҳад ки суми як нафар бисӯза ё билети як нафар бисӯза ё як нафар хонаш наёяд но имрӯз ин проблемаи ҷаҳоние бародаро ва ман шуморо дарк мекунам но як кас бисёриҳо видео карда ки ин шароита бинен мақсад ҳамин корро фақат мардуми мо мекунад ва мо худмон дар байни ҷомеа пас мезанем дар охирӣ шароит ӯзбекҳо ҳам буданд қирғизҳо ҳам буданд дигар миллатҳо ҳам хеле аэропортҳо дар ҳафтаҳош қати бе карантин вақте ки Туркия қати Россия проблема дошт мардуми рус дар аэропортҳо ҳафтаҳош қати хоб кардан но хеле критикават ҳеҷ кас накарда бародари азиз барои ҳамин бо сабр бошед иншоалло як рӯз ду рӯз се рӯз ҳамаш мегзарад
ва ҳамаш рӯзеш мешавад ки иншоалло ҳамаш хуб мешавад ва бо анамон рӯзое ки дар аэропорт хоб карда будем бо ёдаш мекунем ки мақсад шиштем шӯхӣ кардем прикол кардем ханда кардем бу ҳам як ғанимат ай ва имрӯз дар мусофират қарор дорем бародари азиз шуморо шояд дуоотон тезтар қабул шавад назар ба он нафарое ки дар ватан қарор доранд ва хотири ҳамин ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ай таҳти дил дуо кунед ва бо сабр бошед хонагиҳотонро занг бизанед гуфтугӯ кунед ки хавотир нашаванд иншоалло ҳамаш хуб мешавад зинда бошед ҳеҷ вақт ба таҳлука дода нашавед ва ҳеҷ вақт ба иғвогароӣ ва ҳеҷ вақт ба нафарое ки иғво меандозанд мақсад дасти кӯмак ба во мақсад якҷоя набошед ҳеҷ вақт барои ки ай иғво ай ҷанг андохтан ай мақсад критикават кардан ҳеҷ ка ягон ҷора нагирифта худтона эҳтиёт кунед бародари азиз.